воқеан дар таърихи ҳар халқу миллат санаҳои тақдирсозе мавҷуданд, ки барои пешрафту рушди минбаъдаи он нақши борис доранд. аз ҷумла барои мардуми соҳибфарҳангу соҳибтамаддуни мо низ вожаҳои монанди истиқлолият ва ваҳдати миллӣ бисёр азизу муқаддасанд, зеро дар он ормонҳои ҳазорсолаи мардуми кӯҳанбунёди мо таҳаққуқи комил пайдо кардааст. баробари ба забон овардани ин вожаҳо ҳар як фарди ватандӯстро эҳсоси баланди ифтихори миллӣ ва ватандорӣ фаро мегирад. даврони истиқлолият барои миллати мо имкони воқеӣ пеш овард, ки роҳи имрӯзу фардои миллати худро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. дар робита ба ин истиқлолият барои мо рамзи олии ватану ватандорӣ, бузургтарин неъмати давлатсозию давлатдории мустақил, кору пайкорҳои созандагӣ, азму талошҳои фидокоронаи расидан ба истиқлолияти сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангиро омӯзонд. маҳз истиқлолият меъёрҳои ҷомеаи шаҳравандиро таҳким бахшид ва озодии ҳар фарди ҷомеа ва дар маҷмӯъ саодати миллатро таъмин намуд.